салому алайкум дӯстони канали мо. барои пешравии мо дар ҳамин видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. имрӯз тасмим гирифтем ки хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкашатон намоем. дӯстон, бо новинкаҳои нав хотири шуморо шод мекунем. ин костюм Адриана ном дорад, ки бисёр сифати хуб, материали шинами бароҳат ва бисёр сабук барои ҳаррӯза дар ин фасли хунукӣ ба бар кардан мебошад. ин костюм айни ҳол дар тренд буда кам дастрас аст. барои зуд фармоиш кардан дар ватсапи рӯи экран буда нависед то размери худро харидорӣ кунед ва инчунин пойафзолҳои чарми тозаро дар телеграм канал гузоштаем ки силкааш дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед. варзишгари тоҷик Нурулло Алиев суханҳои мотиватсиониро дар историяи инстаграмаш гузошт. таърихро сохтаем ва ҳоло ҳам идома дорад. ҳама чизи ҷолиб дар пеш аст. фаромӯш намекунем ки роҳҳоро ки кушод. бояд гуфт ки Нурулло Алиев аввалин ҷанговари тоҷик аст ки бо UFC шартнома баста баромад кард ва дар аввалин муҳорибааш бар зидди Рафаэл Алвес ғолиб шуд. муҳорибаи навбатиаш ки бояд 12 ноябр бо Матеуш Ребес ки дар UFC 295 барпо мешуд, аз сабаби травма гирифтани пои варзишгари тоҷик Нурулло Алиев муҳориба бекор карда шуд. айни ҳол Нурулло ҷарроҳиро паси сар кард ва дар арафаи барқароршавӣ қарор дорад. шумо чӣ бозгашти уқоби тоҷикро интизор ҳастед? пас дар комментария нависед. якумин чемпиони лигаи Хардок FC ММА варзишгари тоҷик Карим Мадрахимов шуд. Карим Мадрахимов бо нокаунти техникӣ дар раунди дуюм варзишгари рус Дмитрий Климовро шикаст дода дар ин лига аввалин чемпион дар ду вазн, яъне дар вазни сабук ва нимсабук шуд. мо бошем ба ин варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно мекунем ва аз ӯ муҳорибаҳои ҷолибтарро интизор хоҳем шуд. варзишгари тоҷик Наимов боз ба UFC муроҷиат кард. бо дарҷ намудани директори UFC Дана Вайтс, Наимов дар инстаграмаш чунин навиштааст: интизори занг ҳастам, ба ман рақибони воқеӣ лозиманд. ман мехоҳам бо ҷанговарони мубориза барам ки худро гангистер ва ё қотил меноманд. дар ҳақиқат ҳам Наимов ҳам рӯҳан ва ҳам ҷисман омодагии ҷиддӣ дида бо чунин нерӯ шояд ки дар UFC тавонад бо беҳтаринҳо биҷангад. ин буд хабарҳои имрӯзаи мо аз ММА. дӯстон, то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.